Мон, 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 ин домод ҳеҷ вақт киртаи таби дили мара намехара. Мо айво қарздорем. Салом алейкум, сузин азин. Мардак, чӣ кор кардаси, мардакҷон? Мардакҷон, очам занг задам. Чӣ мега? Имрӯз зодрӯз дорад, даъват мо кардагия. Мерем, мардакҷон? Зодрӯз дорад? Ҳамирӯз? Ягон ҳадя гирифта мерем? Мерем, чӣ намерем? Шумо якта. Хай, ма тайёр шидам, мардакҷон. Тайёр шава, роз. Хоб. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, духтар. Раҳмат, ошаҷон. Хуш омаден, домод, хуш омаден. Гирена, чой гармакай, хунукай, хӯрдан гирен. Хуш омаден. Биё, бачам, биё, бачам. Мон гӯш бирёна пеши домод мо. Бигирен, Язнаҷон, бигирен. Пеш холам дамоне. Очаи ман ҳар рӯз мехӯрад, гӯшти оҳура мехӯрад, гӯшти кавга мехӯрад, гӯшти марғовира мехӯрад. Гирен, гирен, мо хӯрдем. Гирен, шумо гирен. Язна, ина ман ба хотири худат мегирам. Ина, а, а, баги, Язна. Раҳмат, саломат бош. Биги, Язнаҷон. Очаҷони ман, домодтон барои шумо чай дӯстдоштатона харид, барои зодрӯзтон тӯҳфа, очаҷон. Мон, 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 ин домод ҳеҷ вақт киртаи таби дили мара намехара. Мон ягон каса пойандоз мекунем. Эам ҷавон бачам, ин домод таби дили мара хушкара наметавонад. Та ягон каса пойандоз мекунем. Язна, баги, бовар ки, Язна, дар байни ҳами азном Язнаи бамер Язнае гуфтам, гапи шер худати, гап надорам. Ҳами доим хабаргириму худат биёй, худам мебинам, гуфтам гапо хирсам. Биё, Язна, эй шери наре биза, ин ҳама ба хотири худат гирифтам. Биги, Язна, биги. Иҷозат, шумо занг задистам. Майли, майли, боро, рав, гап зад. Худо гира, қади паста шунаёфтиам, як қад паста шукари гаштӣ. Аҳволи либосоша бинӣ. Ҳами аввали никоҳ омадаги ҳами футболкаи сиёҳи асбдораки ҷилдир-билдир дар танаша то ҳозира изо намекаша. Барои худо, охози апот, хоҳарот биёяд, куда пеши ҳазмиҳот ба ҳамин либос мешина, изо намекаша, я мӯи сарша шона намекуна, я ришоша пас намекуна. Дӯстони азиз, як лаҳза баъди хати хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳо мерасонем, ки ширкати Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби кора фароҳам овардагия, ки шумо метавонед дар хона бишинед, аз хона наброед, тавассути ҳам телефони мобилитон кору фаъолияти худтонро, бизнеси худтонро пеш бурда, дар як моҳ ками кам аз 3000 сар карда то 15 000 сомонӣ пул ба даст биёрем. Барои ба кор қабул шудан диплом лозим нест, забонҳои хориҷия донистан лозим нест, ай хона баромадан лозим нест. Ана донишҷӯ духтаракҳо, шуморо метавонед кор кунед, апоҳое ки дар корхонаҳои давлатию корхонаҳои шахсӣ кор мекунед, шуморо метавонед кор кунед. Фақат дар як рӯз 3 соат вақтона сарф мекунед ва ҳар моҳа инам хеле маошҳо мегиред. Барои ба кор қабул шудан ягон каса пул наметавонед, илтимос намекунед. Фақат директори ширкати Фаберлик, апай Фотимаҷон, айнон додарактон Раҷабали Иброҳим муроҷиат мекунед. Апай ма тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта шуморо бепул мефаҳмона, ёдтон метавад ва шуморо метавонед ҳар моҳа инам хеле пул ба даст биёред. Ватсапи апай намиҷа мондагия, муроҷиат кунед ва барои ҳозир навистани шумо бо 500 рубл шуморо апай Фотима тӯҳфа мекунад. Барои ҳамин ҳаракат мекунем, менависем. Дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиё дорад? 21 рӯз пас маош мегирем, ғайри маоштон ҳар моҳа тӯҳфа мегирем. Ғайри тӯҳфа, вақте ки шумо 2 моҳ кор мекунед, 3 моҳ кор мекунед ва директори ширкати Фаберлик мешен, дар ин ҳолат 20 000 сомони дига аз ҷониби ширкати Фаберлик тӯҳфа мегирем. Инчунин як чалаи тиллои дига аз ҷониби апаи Фотимаҷон, яъне ки қабул мекунем. Барои ҳамин ҳаракат кунем, бинависем. Ва ногуфта намонад, ки вақте ки шумо дар ширкати Фаберлик кор мекунед, барои таваллуди ҳар як фарзандтон 10 800 сомонӣ дига тӯҳфатон мекунанд. Ҳаракат кунем, бинависен, ҳар моҳа пул бигирена, ҳар моҳа тӯҳфа бигирен. Ҳаракат кунем, ина ватсапи апаҷони мода айноми ман муроҷиат кунем, 500 рубли дига бо тӯҳфа бигирем. Аввали никоҳ омадаги ҳамин футболкаи сиёҳи асбдораки ҷилдир-билдир дар танаша то ҳозира изо намекаша. Барои худо, охози апот, хоҳарот биёяд, куда пеши ҳазмиҳот ба ҳамин либос мешина, изо намекаша, я мӯи сарша шона намекуна, я ришоша пас намекуна. Та гап намезанӣ? Ҳа, изо мекашам, охи, бача. И чӣ хели аҳволай, и чӣ либос пӯшияй? Тавба кардам, худо. Ошаҷон, бас буда ин сухан. Бечора инҷа гап задеса, мешунавад, хафа мешавад. Чӣ дар кора ин гапҳои паси баландша? Шунава, шунава, я либоси тоза пӯша биё, я либоси хушрӯ пӯша биё. Доиман як футболкаи сиёҳи асбдора ки ҷалдар балдар кати мебиёяд. Очаҷон, чӣ ба одам айрӯи пулу мол Ай рӯи дороӣ, ай рӯи либос баҳо метен? Охи бахшиши зиёд, очаҷон, чандта домод дорем? Чорта. Ай чорта домод, очаҷон, кадоме шуморо табрик кард? А? Ҳамон пулдоро, молдоро як бор рӯи дартон медорен, оча? Як бор мегӯянд, ки холаҷон, созен, хубен, чӣ ҳол дорен? Дар зодрӯзтон якташ омад, очаҷон, салом алейк набига, ҳеҷ чи не, ягон чи не, фақат бига, ки холаҷон, зодрӯз муборак. Охи ҳамин одаме, ки ба хотири либос, очаҷон, гап задестем, ҳамин бечора дар маъракаам ҳаст, дар тӯям ҳаст, дар зодрӯзам ҳаст. Бо ҳазор гапи дигараш мегем, бо саракаш хам. Барои чӣ? Ба хотире ки бечора камбағалай. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки нодорай. Охи очаҷон, камтарак инсоф дар корай. Дар маърака акаи Шамсай дар бармон, дар худоӣ акаи Шамсай дар бармон, дар як кори сохтумон акаи Шамс меояд, ёрдамон мекунад. Ягон таша намебинем. Меоянд, мегӯ, ки мо айво қарздорем, салому алайкум, сӯзин ҳасин. Чӣ дар кораям хеле пулдориву молдорӣ, ки ҳурмату эҳтиром набоша, иззат набоша, меҳру муҳаббат набоша, очаҷон? Очаҷон, як чиро фаромӯш накунем: қадри инсон, қадри одаму одамгарӣ дари либос нест, оча, дари киса нест, оча, дар пулу мол нест, оча. Қадри инсону инсонгарӣ дар ақли ӯай, дар маърифати ӯай, дар тарбияи ӯай, очаҷон, дар ҳурмату иззат кардани ӯай, дар хоксории ӯай, оча. Дар ӯҳо мошинои тай пошоно меоянд, хабарат намегиранд, не, оча. Пир мешиди, дига зардола чинда наметонистӣ. Як вақто боло ба болои ҳами, шох ба шохи ҳами дарахто мегаштем. Раҷабалӣ. Кели, о кели. Ҳа, холаҷон. Э, биё, бачам, ҳами косачаи қаб ма зардолу чино. Ёрдамтон кунам, холаҷон. Қаб, бачам, э чин, бачам, ҳами зардолу меган бисёр фоиданокай. Ҳамин инами ғулингуш қоқ мекунӣ, бачам, барои дил чӣ қадр фоида дорад. Худо раҳмат кунад хусурма, ки хайрат ами дарахтакҳои зардолия шином. Агар ни ба ин хусури ту мегуфтӣ, ягон дарахт шинондагӣ нестай, ба худо. Стаян, хола, ба маза шида. Хати чинданги кели ягар чин бисёртар биёр, хур, бачам, то фоида дорад, туда қадат баланд меша, бузбала мешӣ, хушрӯ мешӣ. Чо карди, кели? Монда набошӣ. Раҳмат, холаҷон. Биё, холаҷон. Мон, бачам, апс мекунам, авқот мекунам. Тирӯзам макороя кардӣ, алаф даравидӣ, побел кардӣ, монда шиди, бачам. Турам я одами мон ба худу мекунам, мон. Э, холаҷон, чӣ намекунӣ? Авқоти бомазза тайёр мекардам. Бара, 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 биё, ман ту бамазза кунам. Ту рав дам гир, биё, ту рав дам гира. Мекардам, холаҷон. Ини рав дам гирам, качка пус кунӣ. Маълума, ки ту монда шиди, келин, ёра. Раҳмати калон, холаҷон. Рав хӯра. Ёрдам дар кор нест? Не, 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 рав хӯра, бача. Майли, холаҷон. Салом алайкум, салом алайкум. Тинҷи, бобо Шариф, хубӣ? Алейкум салом, мешарафоди Раҷабҷон, тинҷи, хубӣ? Саломат бошӣ, ака, зинда бошӣ. Марҳамат, я пиёлачӯ, ака. Саломат бошӣ, камтар кор дорам, хай, баъд ягон вақт шидем. Монда набошӣ, барори кор, ака. О, шербачай дадаш. Ҳаҷиҷон. Вале рама чиш наовардам, ҳар кас. Хуб, ё биҷиқем? Ай, дадаш омад. Ай, шариата, шари дадаш. Хеле. Чӣ биёрам? А? Чӣ биёрам? Майли. Биё, бозӣ кун. Ассалому алайкум. Салом, салом. Хубе, хубе, мадаш? Хеле, эй. Ғамет чӯшаша, а? Оле ҳам ғамети, а? Чӣ ҳол дорӣ? Нағз, раҳмат. Ҳама чӣ? Аятон бировардем? Чира ёдам равад? Як чиза фаромӯш кардин, мардак. Чира фаромӯш кардам? Як чиза фаромӯш кардагин. Ака, ҳами як рӯз дасти холӣ бием хона бидроем, сетка надошта бошем, ягон шоколад надошта бошем, ягон хӯрданӣ мурданӣ надошта бошем, баъд сар мекунӣ, а? Мардак, як чира фаромӯш кардӣ. Мардак, бояд як чира меовардӣ. Хай бугӯ, чира фаромӯш кардам? Гап за, ман якҷо медонам иқа кору бор дорам. Ҳамаи чизет овардам, зан, чид намераса. Бо чира фаромӯш кардам ман? Рост, ҳамаи чиро овардагин, мардакҷоне, ки як чира фаромӯш кардем. Имрӯз панҷсолагӣ тӯймона. Яъне ки тӯймона 5 сол шид? Ман 5 сол шид, ага ки дар азобам, а? Шӯхит мекунам, занак. Шукрона ярам ёра бикӯ. Тамом. Чикор кунам? Киҷо? Берун? Аз хона қайд кунем чӣ? Эй, мардак. Тамом. Модара гап за, либосакуша бупӯша, як ҷоя мерем. Ёрмон бугӣ. Мардак. Мерем, а? Мардак. Тамошо киҷо мерай? А? Очатуна набарем чӣ? Як бор тоқа равем, ҳар думо тоқа. Яъне ки ман ту танҳо, а? Як бора. Яъне ки бемодар, а? Қабулай. Тайёр ша, мерем. Тайёр ша. Хоб. Модари ман нисбати зани аблаҳи ман ин қадар меҳрубонай, ин қадар эҳтиромаш мекунам. Ай хоҳару апаи ман камаш намедонад. Неки як бор фикри модара намекунад. А, бачаҷоно? Биё, бачаҷони ман. Чо карди? Шишти бачам? Ши бачам, шин ши. Чӣ ҳол дори, бачам? Созм бачам, ами ҳаво гарм, ман кам-кам нафас мегирад ами гармиё бачам. Аломати пирӣ боша бачам. Бача, оли инҷо пири, оли иншолло ба ҳамин парвардигор гуфти ҳам гапо туёи наберота мебинӣ. Бо наберота фарзандоша иншолло мебинӣ. Пири оли иншолло ки ҷавонӣ. Мара оли момаам ҷавон ай. Ёри шумо яд дарам. Либосота накашидӣ бачам? Бачаҷон, рости гап, ака ҳамин мегӯм ки ҳамин келинда як ҳавои тоза буброрам. Ҳавои тоза? Ягон ҷо тамошош барам, ягон ҷо сайр гаштиш барам. Ҷавон ай, ҷавон. Майла бачам, фарзанди одам ай, бар як ҳавои тозааш бар як меҳмонӣ бар, ҳеҷ гап не, ай сар ҳами коргири хона фақат ҳами зани ту мекунад. Барака ёба бачам. Бар бачам, ҳавои тозааш бар. Ҳами агаро тамом кардааст? Ҳамаша агаро тамизани. Онам як дуяк шакардагӣ нест, ҳамаша хирд мекунӣ. Ман мегӯм наки наки, оша хирд мекунӣ, а? Не бачам, зани ту кард. Биё занак. Занак, аки мерем, тани танҳо. Пешай рафтан, занакҷон, ҳардумон як навор мекунем. Дар навор гап мезанӣ ки мо имрӯз ҳамроҳи шавҳарам танҳо ба сайргашт мерем ва панҷсолагии тӯймона чӣ кор мекунем? Ҷашн мегирем. Бале. Тайёрӣ? Хоб. Мо имрӯз ҳамроҳи шавҳарам танҳо ба сайргашт мерем ва панҷсолагии тӯймона ҷашн мегирем. Ҳа, беҳтарин гуфтӣ. Ман як чиза нафаҳмидим, мардак. Чира, занакҷон? Ин наворро барои чӣ гирифтен? Занакҷон, ин наворро ман ба ӯ хотир кардам ки оянда фарзандои мо ки калон шиданд, зиндагии мустақилонада ки қадам гузоштанд, оянда ки ман ту ки келиндор шидем, ана ҳамин фарзандомонда ҳамин наворро пешниҳод мекунем ва фарзандои ма ана ҳамин навори мо ибрат мегиранд ва ба куҷое ки сайргашт рафтанд, тамошо рафтанд, рӯзи тӯйшона, рӯзи мавлудшона қайд карданд, танҳо бираванд, бемаву ту бираванд. А занакҷон? Мерем, занак. Мардакҷон, як дақиқа. Бахшиш, мардакҷон. Би холамам гирем. Би холам нарем, мардакҷон. Илтимос. Хоб, майш. Хоб, як дақиқа. Раҷабалӣ